ҷараёни конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳоро ки рӯзҳои 29-31 майи соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохилию хориҷӣ ба таври васеъ инъикос намуданд. Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвари ташаббускори сатҳи ҷаҳонӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳалли проблемаи тағйирёбии иқлим бахусус обшавии пиряхҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. Аз ин рӯ дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе дар маконҳои баргузории конфронс барои фаъолияти босамари намояндагони воситаҳои ахбори омма тамоми шароити мусоид фароҳам оварда шуд. Кохи Сомон бо ҳама шаҳомати худ ва омодагиҳо ба баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дари худро ба рӯи тамоми меҳмонону иштирокчиён ва инъикоскунандагони ин чорабинии сатҳи ҷаҳонӣ бо ташкили гӯшаву овезаҳои хоси оро додашуда барои меҳмонон боз карда буд. Рӯзноманигороне ки дар конфронс номнавис шуданд имкон пайдо намуданд ки бо роҳбарони ҳайатҳо, коршиносон ва намояндагони доираҳои илмие ки проблемаи обшавии пиряхҳоро меомӯзанд, суҳбату мусоҳибаҳо анҷом диҳанд. Боиси сарфарозист ки даъватҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба аҳамияти ҳифзи пиряхҳо шунида шуда, ҷомеаи ҷаҳонӣ ин мушкилоти сатҳи ҷаҳониро дар ин конфронси байналмилалӣ баррасӣ кард. Рӯзноманигорон саъй карданд бо иштирок ва инъикоси мушкилоти обшавии пиряхҳо дар огоҳ намудани тамоми башарият аз хатари нобудшавии пиряхҳо саҳми арзанда гузоранд. Барои инъикоси конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо, созмондиҳандагони ин чорабинӣ барои намояндагони воситаҳои ахбори омма тамоми шароити заруриро фароҳам оварданд. Ин раванд тавонист ба фаъолияти самарабахши кори хабарнигорон мусоидат намояд. бинандагони гиромӣ, ҷараёни баргузории чорабинии сатҳи ҷаҳониро оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе беш аз 500 намояндаи воситаҳои ахбори оммаи дохилӣ ва хориҷӣ ва аз ҷумла 150 расонаи маъруфи хориҷӣ аз қабили Франс Пресс, Итартас, Алҷазира ва дигар расонаҳо пайгирӣ намуданд. ҳамчунин барои фаъолияти пурсамари онҳо ҷиҳати инъикоси ин чорабинии сатҳи баланд дар Кохи Сомон маркази муосири матбуотии муҷаҳҳаз бо тамоми шароити муосири зарурӣ ва интернети баландсуръат пайваст карда шудааст. бо дарки аҳамияти баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо, хабарнигорон дар гузоришҳои худ махсус таъкид намуданд ки конфронс қадами муҳим дар самти ҳалли масоили марбут ба тағйирёбии иқлим ва оқибатҳои ногувори он аст ки даҳсолаи охир ҷомеаи ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. Конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо имкон дод ки ҳамкории давлатҳои ҷаҳон дар самти ҳифзи пиряхҳо ва захираҳои обӣ бо дар назардошти ба роҳ мондани корҳои илмиву омӯзишӣ тақвият ёбад ки он ба ҳалли масоили марбут ба тағйирёбии иқлим, хусусан ҳифзи пиряхҳои сайёраи Замин ва дар ин замина ба дурнамои рушди иқтисоди ҷаҳон мусоидат менамояд. Дар ин замина ташаббусҳои глобалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти обу иқлим ва ҳифзи пиряхҳо ки бо қатномаи Созмони милали муттаҳид қабул гардидааст, шоёни таҳсин арзёбӣ гардид. Дар баробари дигар коршиносону роҳбарони воломақоми сатҳи ҷаҳонӣ, аз ҷумла намояндагони донишкадаи метеорологии кишвари Финляндия дар конфронс ширкат варзида, ҳамкории худро дар самти тағйирёбии обу иқлим изҳор доштанд. Таъкид шуд ки ҳадафи ин ҳайат лангар кардани аҳамияти пиряхҳо ва таъхирнопазирии боздоштани обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва ақибнишинӣ дар рӯзномаи глобалӣ ва пешбурди кӯшишҳои глобалӣ оид ба рафъи обшавии пиряхҳо ва таъсири васеъи он тавассути амалиёти муштарак, навовариҳои илмӣ ва ҳамоҳангии сиёсат арзёбӣ мегардад. Феълан ин донишкада дар Тоҷикистон лоиҳаи муштаракро бо Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2026 амалӣ намуда истодааст ки дар самти иқтидори агентӣ барои пешниҳоди иттилоот оид ба обу ҳаво, иқлим ва муҳити зист ва хадамоти огоҳкунии пешакӣ бар нафъи ҷомеаи Тоҷикистон аст арзёбӣ гардид ва намояндаи ҳамин донишкада назари худро доир ба масъалаи муҳими глобалӣ ва ҳамкориҳо бо Тоҷикистон ба хабарнигорон чунин иброз намуд. Таджикистан для нас очень важная для региональной работы в Центральной Азии страна. Поэтому мы приехали сегодня на такую замечательную конференцию, которую организовал ваш замечательный президент, для того, чтобы поучаствовать и в том важном форуме о сохранении ледников, об их изучениях и так
какая совместная работа будет в будущем. Мы проводим работу совместную, инвестиционные проекты у нас в Узбекистане, в Киргизстане и в Таджикистане. Таджикистан, который является горной страной и очень важной для всего континента, для изучения его как раз Финский метеорологический институт, который является одним из самых инновационных институтов метеорологических, можно сказать, в мире. Мы делимся опытом работы, проводим тренинги, приобретаем оборудование для экспедиции уже в течение 7 лет. И этот год объявленный ледником, по сохранению ледником, вашим замечательным президентом, которого мы очень уважаем. Я считаю, что это очень важно не только для Таджикистана, но и также и для нас, на которых изменение климата является одним из самых глобальных проблем сегодняшнего дня. با این خاطر اشتراکچیان کنفرانس بین المللی سطح بلند اوید به حفظ پیریخ‌ها از 29 تا 31 می سال 2025 امروزها جمع آمدن و بررسی نمودن این مشکلات گلوبالی را تشبث مهم و سری وقتی ارزیابی نموده از نتیجه آن سندهای مهم سطح بین المللی قبول نمودند.